ассалому алайкум дӯстон ва тамошобини сомонаи рахш теҷи. дӯстони азиз, боз дар имрӯза навори якчанд намуд хона, замин ва квартираҳои нав рӯӣ карданд, ки мо қабул кардем ва пешкаштон мекунем бо нархҳои арзон. агар шумо ҳамчунин хонаҳои фурӯшӣ, квартира, замин, мошин, ягон техника, ягон компания, ягон маҳсулот, чизе ки барои фурӯшӣ, барои реклама кардан бошад, марама дар рақамҳои ватсапи мо рӯй кунем, мо дар видеои оянда фурӯшта рекламада мегузорем. дӯстони азиз, дар имза навор чӣ хона, чӣ замин, чӣ квартира рӯй кардан ба шумо номбар мекунем, баъд мегзарем ба навори хонаҳои фурӯшӣ. чизе ки мо дар рӯй кардан мо амро номбар мекунем, баъд мегзарем ба навори фурӯшӣ. хонаҳои фурӯшӣ ҳастанд аз территорияи шаҳри Душанбе, аз территорияи Россия, территорияи ноҳияи Рӯдакӣ, шаҳри Норак, ноҳияи Муъминобод, ноҳияи Данғара, шаҳри Ҳисор, Ваҳдат, Бухтар, Фархор, Ёвон ва дигар тарафҳо ҳастанд, ки нархҳои арзон қабул кардем ва пешкаштон мекунем. дӯстони азиз, нархҳо сар мешаванд аз 55,000 65,000 то нархҳои қариб ки 1 миллиона хона ҳастанд. ва инчунин квартираи фурӯшам аз территорияи Душанбе, Бухтар, Ваҳдат, Ҳисор ва дигар тарафҳо ҳастанд. нархҳои дастрас дӯстони азиз ҳар як кадомаша дар поёни видео номери соҳибашонам мемонем. курси имрӯза бошад 121 сомону 50 дирам. хоҳиш ки лайкҳо разед ва мегзарем ба навори имрӯза марамат рафтем. ина марамат хонаи фурӯшӣ срочна қарор дорад дар Россия, дар шаҳри Калуга. дӯстони азиз, обшим дар Россия ай Калуга мегӯяд 50 км истарак. дӯстони азиз, 33 сотиқ замин маҳсулат дорад, ки се хона кардагӣ ҳастад, ки хонаҳош хай ремонти миёна, амин мақсад ки чизи пешина ремонтталаба агар ки хоҳен, се дар хонаи об, свет, газ ҳама чиз дӯстони азиз дорад. дар наздики дӯстони азиз магазин аст, ҳама чиз дар кори аст, мақсад ки ҷои беҳтарина ва барои прописка, барои регистрация бениҳоят варианти хуба мегӯяд. дӯстони азиз, ҳуҷҷатошам ҳастанд. дӯстони азиз, идеални вариант барои дача, дӯстони азиз, барои прописка, барои регистрация мегӯяд 100% мешавад. мо метавонем маълумотша гирем. хона хай ремонтталаба. дӯстони азиз, барои хона агар ки хоҳем мекунем хона дар Россия. нархи хонара арзон гуфтааст, яъне 1 миллиону 150,000 рубл бо муомилаи хуб дорад. дӯстони азиз, 1 миллиону 150,000 рубл бо муомилаи хуб дорад. дӯстони азиз, хона дар Россия ай Калуга мегӯяд 50 км. дӯстон, касоне ки мехоҳанд ки маълумотҳои бисёртар, аниқтар фаҳмидан, дар рақамҳои поёмда, рақамҳои дастӣ, рақамҳои телеграм, ватсап, ина марама занг занед, маълумотша гиред. 33 сотиқ замина мегӯяд наздикиш да магазина ва чизе ки дар корӣ ҳаст. дӯстони азиз, ина роҳуш асфалт. хоб, ака маълумотош рост гап кам аст. назда як бародар тоҷик мо рӯй кардагӣ аст, касоне ки дар кор аст, метавонед ки маълумотҳои пурра ва ниша аз рақамҳошон гиред. марамат срочна. ина марамат хонаи фурӯшии срочна қарор дорад дар шаҳри Душанбе, дар ноҳияи Рӯдакӣ, поёни Корвон, пеши заправкаи Фирӯз. дӯстони азиз, ҷои беҳтарин. ҳама чи дар наздикиш ҳаст. дӯстони азиз, бозор, мактаб, мағоза, заправка ҳама чи дар наздикиш ҳастанд. адресшо шаҳри Душанбе дохил мешавад, ноҳияи Рӯдакӣ, поёни Корвон, пеши заправкаи Фирӯз. дӯстони азиз, 2 сотиқ замин маҳсулат дорад, ки се хона кардагӣ ҳастад, бо калидору ошхона баня ҳам берунда ҳам тунда. дӯстони азиз, ремонтош замонавӣ кардагӣ, фақат медорем зиндагӣ бикунӣ. гирдванаш сурати маҳкама дарвоза часпондагӣ ҳастад. обшим нархи арзон гуфтаам, мегӯяд срочна фурӯше. нархи хонара гӯш кунен 385,000 сомонӣ бо муомила. дӯстони азиз, дорад 2 сотиқ замин, се дар хона бо калидору ошхона, баня, кухниш ва ҳамашон ремонт кардагӣ. дӯстони азиз, адрес шаҳри Душанбе, ноҳияи Рӯдакӣ, поёни Корвон, пеши заправкаи Фирӯз. дӯстони азиз, ин ҳамин рақамҳои соҳибшуда, рақамҳои вавило, ин рақамҳо ҳамкор мекунанд, дар рақамҳошон ватсап ҳама чӣ пайваст доранд. дӯстони азиз, ва рақамҳошам прамои мақсад кор мекунанд. наздикии мактаб, дӯстони азиз, обшим магазин, заправка, роҳи калон. дӯстони азиз, ин тараф дуруни шаҳри Душанбе, ин тараф дӯстони азиз, роҳи мақсад Хурған. ина марамат хонаи фурӯшии срочна қарор дорад дар шаҳри Норак, дар деҳаи ҷалҷал гуфтагӣ ҳастад. дӯстони азиз, дар инҷа ҷойгирӣ будаем. хоб, лаби об, ҷои беҳтарин. дӯстони азиз, шаҳри Норак, дар деҳаи ҷалҷал. дӯстони азиз, ҷойгирӣ будаем. 12 сотиқ замин маҳсулат дорад, ки 4 хона кардагӣ аст. дӯстони азиз, бо об, свет таъминаем. хоб, як калидори калон. дӯстони азиз, ва ремонтош замонавӣ. дӯстони азиз, инчунин ҳуҷҷатошам мега ҳаста. якчанд намуд дарахтони мевадиҳандам. дӯстони азиз, дорад лаби об, ҷои беҳтарин.
дӯстони азиз, нархаш мегӯяд бо маслиҳат мегӯяд фурӯхта мешавад. Шумо яъне ки занг мезанен ё ки рафта аз пеш бибинен, бо маслиҳат нархаша мефаҳмонам, яъне ки маслиҳат гати фурӯхта мешавад. Адес шаҳри Норак, дӯстони азиз, деҳаи Ҷалҷал ҷойгир аст ва 12 сотиқ замин, 4 дар хона бо калидор, ошхона, баня ва дигар мақсад дигариш. Неки ремонтош мегӯяд замонавӣ аст, дӯстони азиз, намедонам ин сурати калид наша, неки мегӯяд ремонт кардагӣ аст, надидасен чӣ хел ҷойи мақсад хуб дорад. Дӯстони азиз, ҳар ду рақамош рақамҳои Россия, рақамҳои Тоҷикистон надоштиянд. Якумаш рақамҳои ИМО ва дуюмаш рақамҳои Россия, WhatsApp ҳардушон кор мекунад. Ва промои дӯстони рақамҳошон кор мекунад. ИМО, WhatsApp ҳардушон ҳамин номерои Россиянд. Касоне ки мехарен, касоне ки мехоҳен маълумотои иловагӣ на марҳама дар WhatsApp нависен, ҳамаи маълумотои пурраша аз худашон гирем. Мегзарем ба чорум хонаи фурӯшӣ. Хонаи фурӯшӣ ҳавлигӣ ҳастае дӯстон, яъне ки қарор дорад дар ноҳияи Ёвон дар дачаҳои Чилӣ. Дӯстони азиз, 5 сотиқ замин масоҳат дорад ки ду хона кардагӣ ҳастае ки бо ремонтҳои замонавӣ. Дӯстони азиз, об свет мегӯяд ҳастае, бе ягон проблема. Ремонтош кардагӣ ҳастае дӯстони азиз, фақат медороӣ мақсад ки зиндагӣ мекунӣ. Нархша мегӯяд 350 000 сомон ҳастае, бо муомила савдои хуб дорад дӯстони азиз. Дигар маълумотои боқимондаш мегӯяд тариқи телефон мегӯяд, ҳамаша мефаҳмонем. Шаҳри Ёвон, дӯстони азиз, ноҳияи Ёвон, деҳаи Чилӣ ҷойи хуб дорад. Ростигам маълумотош хеле кам аст. Касоне ки мехоҳад маълумотои иловагӣ дар рақамҳошон занг зананд. ва одамое ки хонаҳои фурӯшӣ дорен, квартира, замин, мошин, ягон техника ва компания хоҳем ки реклама кардам, дар рақамҳои блокдаст 885 12 25 WhatsApp, имо, Telegram да мо реклама да мемонем. аз шумо хоҳиш дорем ки ялайки разен навори моро то охири тамошо кунед. Мегзарем ба панҷум квартираи фурӯшӣ. Квартираи фурӯшӣ ҳастае дӯстон, қарор дорад дар шаҳри Бохтар дар 14 микрорайон. Дӯстони азиз, духонага квартира ҳастае ки дар сеюм мошина қарор дорад, 56 квадрати метраем, бо усои таъмин аст, ҳоҷатхона, ошхона, баня, кухни, термос, дӯстони азиз, дорад. Дӯстони азиз, ремонтои замонавӣ, доми мақсад ки панелни угловой нестае, мегӯяд панелни дом. хоб майдончаи 14 микрорайон. Дӯстони азиз, роҳи Калон дуюм дом, пеши мактаби Хаш, Садиқ. Дӯстони азиз, ҳама чи дар пеш будае. хоб нархи квартира 485 000 сомонӣ ҳастае, боз муомила мешавад. Дӯстони азиз, бо чизи чораш мегӯяд фурӯхта мешавад. ин ахай бо дом. бо дӯстони азиз, маълумотои пурра ҳамеша аз рақамҳои поёнбуда мегирем. нақша мо гуфтем, дигар маълумотро худтон занг зада гиред. ва як чиз нагуфтанам дӯстони азиз, хоҳиш ки лайкҳоро разанед, наворро подписац кунед. Касоне ки дар навори мо агар хонаи мақбулӣ, квартираи мақбулӣ наёфта бошен, дар комментариё нависед, мо дар видеои оянда гуфтагӯи шуморо пешкаш мекунем. хоҳиш ки лайк разед, наворро дар рифиқатон подписац кунед. Мегзарем ба шашум квартираи фурӯшӣ. Квартираи фурӯшӣ ҳастае дӯстон, срочная қарор дорад дар шаҳри Ваҳдат, пеши бозорчаи Гулистон. Дӯстони азиз, доми Монбеби. Дӯстони азиз, духонага квартира дар 4 мошина қарор дорад, 50 квадрати метраем, бо ремонтҳои замонавӣ таъмин ҳастае, ҳоҷатхона, ошхона, баня, кухни, термос дорад. хона мегӯяд тайёре, фақат медоред зиндагӣ мекунӣ. инчунин стиральни машинка, дӯстони азиз, ҳамашон ҳастае. дӯстони азиз, қатишон меистад, холии парда, кухни, гарнитур, ҳама чиёш қатиш меистад. дӯстони азиз, нархи квартира 410 000 сомон гуфтетан соҳибшон, боз муомила савдо дорад. шаҳри Ваҳдат, дӯстони азиз, мақсад ки пеши бозорчаи Гулистон, доми Монбеби. оиди квартира ягон маълумот хоҳед, агар ягон саволо иловагӣ дошта бошем барои аниқта карданатон, метавонед ки дар рақамҳошон занг занем, маълумоти пурраша гирем. фақат ки ба хотири меҳнатҳои мо, дӯстони азиз, я лайкира мезанем ва навори мо дар рифиқотон подписач мекунем. Мегзарем ба ҳафтум хонаи фурӯшӣ. Хонаи фурӯшӣ ҳастае дӯстон, срочная қарор дорад дар ноҳияи Мумиёвод, дӯстони азиз, дар диҳаи Чумтол. айрои Калон мегӯяд 500 млн мегӯяд болотар. дӯстони азиз, 8 сотиқ замин масоҳат дорад ки ду хона кардагӣ ҳастае, хонаҳош ремонт кардагӣ, фақат ки ай берунаш не, фақат ай ҷону. дӯстони азиз, хоб подвал дорад, дӯстони азиз, хоб баня дорад, дӯстони азиз, ва мақсад ки ҳуҷҷатошам ҳастае, мегӯяд рӯ парои бо чӣ нависия намедонам. нархаш обшим 70 000 сомонӣ ҳастае, бо муомила доштае. ду дар хонае ва баня дар ду дӯстони азиз, подвалам доштае. нархи хона 70 000 сомонӣ бо муомила дорад. як миллион бод рӯ парои деҳаи Чумтол. дӯстони азиз, марҳамат, дигар маълумотро аз рақамҳошон гиред. мегзарем ба ҳаштум хонаи фурӯшӣ. хонаи фурӯшӣ назди ҳавлигӣ ҳастае дӯстон, қарор дорад дар шаҳри Ҳисор, дар дӯстони азиз, маҳаллаи Уртабуз, шаҳрора Уртабуз, лаби роҳда
ду сотиқ замин маҳсулот дорад ки ду хона кардаги ҳастанд ки хонаҳои баракай бо ошхонаву баняву кӯхонаи калидор дӯстони азиз хона коробкае болош пӯшодаги аст фақат ки ремонт кардагӣ нест дӯстони маҳаллаи мутаввил шаҳри Ҳисор нархаш 145,000 сомонӣ аст бо муомила дорад гидванаш маҳкам хай мақсади исша хитоб мекунем 145 та муомила доштаем марҳамат дигар маълумотои пурра ва анӣ аз рақамҳои поён буда мегзарем ба наҳум хонаи фурӯшӣ назди ҳавлигӣ аст дӯстон қарор дорад дар ноҳияи Данғара дар бульёни поён дӯстони аз ремонт кардаги аст ремонтош замонавӣ берунаш неки надорад 5 сотиқ замин маҳсулот дорад ки ду хона кардаги аст хонаҳои баракай ай берун ремонт кардаги нест ай ҷурум ремонт дорад дӯстони азиз нархаш ҳамагӣ 70,000 сомонӣ бо муомила доштаем ноҳияи Данғара бульёни поён дӯстони азиз оиди хона чӣ маълумоте мехоҳем чӣ саволе ки дорем барои фаҳмиданатон дар рақамҳои поёнда занг занед маълумоте гирос гирад маълумотош хеле кам аст фақат фурӯше марамад мегзарем ба даҳум хонаи фурӯшӣ аст дӯстон қарор дорад дар ноҳияи Фархор дар шаҳраки Фархор гуфтаги аст кадом маҳалла деҳаша нафтиян адрес мегӯяд мақсад ки шаҳраки Фархор дӯстони азиз 3 сотиқ замин маҳсулот дорад ки 3 хона кардаги астае ки бои навхалӣ мақсад ки проектҳои нав кати хонане ки беремота мега соҳибшуд не ки ҳамаи ҳуҷҷатош мега ҳастае хуб нархша мега 255,000 сомон гуфтаистиян бо муомила савдои худ дорад гидванаш маҳкам рақамҳошон бундагӣ астае чӣ саволе ки доред чӣ маълумоте ки мехоҳед оида амин мақсад ки занг занед маълумоти пурраниша хитон гиред мегзарем ба 11-ум квартираи фурӯшӣ боз як квартираи фурӯшӣ аст дӯстон аз шаҳри Ваҳдат пешави бозорчаи Гулистон як хонага квартира аст дар сеюм ошона қарор дорад 36 квадрати метр дӯстони азиз ремонти замонавӣ аст об сӯд мега доимӣ аст дута мега лифт дорад дӯстони азиз доми 8 ошона аст дар сеюмаш қарор дорад нархаш 335,000 сомон аст бо муомила савдои хуб дорад дӯстони азиз дар маркази шаҳри Ваҳдат дӯстони азиз ҷойгира пеши бозорчаи Гулистон рақамҳо шумодаги аст мақсад метавонед ки занг занед маълумотои пурра аниша аз рақам поён нагирем марамат сирочна мегзарем ба 12-ум квартираи фурӯшӣ аст дӯстон қарор дорад дар шаҳри Душанбе дар колхози Россия як хонага квартира аст ки дар якум ошона қарор дорад доми 4 ошона аст 35 квадрати метр як хонага квартира дар якум ошона доми 4 ошона 35 квадрати метр дӯстон аз бо ҳама шароитҳои зиндагӣ таъмин аст хонаҳои беҳтарин зона ремонт кардаги аст хоб нархаш мегӯяд 375,000 сомонӣ аст боз дӯстони азиз муомила доштаем як хонага дар якум ошона 35 квадрат нархаш 375,000 сомонӣ бо муомила савдо дорад рақамҳо мегафо шумодаги аст шахсоне ки мехарем маърамат занг занед маълумоти пурра ва аниша аз рақамҳошон гирем ва нагуфта намунам касоне ки хонаи фурӯш дорем квартира замин мошин ягон техникон компания хоҳем ки реклама кардам дар рақамҳои болобуда аст 865 1225 WhatsApp имо телеграмда рӯи ки реклама мекунем дӯстони аз хоҳиш ки лайкҳоро занед ва фикрҳои худтон дар комментара албатта нависед мегзарем ба 13-ум квартираи фурӯшӣ боз як квартираи фурӯшӣ аз шаҳри Душанбе аз гипразе дӯстони азиз моҳикаи сета 9 пеши намода будаем мақсад ки шаҳри Душанбе дар гипразе пеши моҳикаи сета 9 доми 4 этажа дӯстони азиз дар якумаш қарор дорад обшим як хонага квартира дар якум ошона қарор дорад 37 квадрати метр доми 4 ошона аст бо обсӯи таъмин аст ҳоҷатхона ошхона баня кӯхонаи калидор ва ремонтҳои замонавӣ дар якум ошонаш қарор дорад 37 квадрати метр нархи квартира 390,000 сомонӣ аст бо муомила ва савдо дорад дӯстони азиз хай кадом маълумоте ки мо чанд қайқи растем ба шумо фаҳмодем ва касоне ки ҷоша ки нафаҳмид агар маълумоти иловагӣ хоҳад дӯстони азиз рақамҳо шумодаги аст занг занед маълумоти пурраниша хитон гирем мегзарем ба 14-ум хонаи фурӯшӣ назди ҳавлигӣ аст дӯстон қарор дорад дар ноҳияи Рӯдаки Ленинский район тарафи кирпичный айканал мегӯяд боло дӯстони азиз 6 сотиқ замин маҳсулот дорад 4 хона кардаги аст дар резаҳош часпондаги аст хай ремонтош бафки ман нопуррай бухту ани када мегирем ва дӯстона тариқи кредитам мегӯяд ҳамихи вариантам ҳаста метавонед ки маълумоти пурраша гирен ва сумаки нархаш 255,000 сомонӣ аст боз муомила савдо доштаед дар ноҳияи Рӯдаки центри ноҳияи Рӯдаки тарафи кирпичный айканал мегӯяд боло пеши мактаб дӯстони азиз баландиш мегӯяд дар баландӣ қарор дорад хоб метавонед ки бо ҳамаи маълумотоша аз соҳибшавед тариқи кредитам вариант дорад тариқи
сумакам вариант дошта рақамошон мақсад монда гастае ватсапам дорам метавонед маълумот гирен. ин буд навори имрӯзаи мо. То видеои оянда худо нигҳбон.